ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни ним сабуки UFC Илия Топурия гуфт, ки муҳорибааш зидди чемпиони вазни 61 кг Шон Омели чӣ гуна мегузарад агар ки чунин муҳориба баргузор гардад. ма Омелиро ба осонӣ шикаст дода метавонам. дар октагон бо ӯ чӣ коре ки хоҳам карда метавонам. метавонам ки бо ӯ бозӣ кунам. шумо метавонед худатон интихоб кунед ки чӣ гуна ма бояд ӯро фавран шикаст диҳам. пеш аз ҳар як муҳориба ма ба рақибони худ мегӯм, ки интихоб кун, ки чӣ гуна ма туро шикаст диҳам ва ман ин корро мекунам. шон чемпион аст ва ма ӯро эҳтиром мекунам, аммо мо дар сатҳҳои гуногун қарор дорем, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем, ки айни замон на Шон Омели ва на Илия Топурия муҳорибаҳои таъиншуда надоранд. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев гуфт, ки дар кадом раунд Дастинро шикаст додан мехоҳад ва ҳамчунин расман эълон кард, ки рӯзи муҳориба дар кунҷи ӯ Ҳабиб Нурмагомедов ҳузур мекунад. пория легенда аст. номи ӯ барои мероси ман хеле хуб аст. ин шахс хеле хатарнок аст ва ман барои муҳорибаи вазнин омода шуда истодаам. ман ӯро ҷиддӣ қабул мекунам. ӯ визифи хеле ҷиддӣ аст, аммо ман ният дорам, ки Дастинро дар давоми 3 раунд фавран шикаст диҳам. ҳар як сония ман имконият барои фавран ба анҷом расонидани муҳорибаро мекобам. ман барои Дастин як чизи махсус омода кардам, гуфтааст Махачев. ана оиди Ҳабиб бошад, Ислам чунин суханҳо гуфт. уқоб ба ҷерси омад. ӯ дар кунҷи ман ҳузур мекунад ва рости гап ман хеле шодам, чунки ӯ яке аз беҳтаринҳо ҳамчун секундант, ҳамчун мураббӣ, ҳамчун бародар ва ҳамчун дӯст аст, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем, ки Ҳабиб охирон маротиба соли 2022 дар кунҷи Ислам буд, вақте ки Ислам зидди Оливера барои камарбанд ҷангида буд. баъди ҳамон муҳориба Махачев ду муҳориба зидди Волкановский гузаронид, ки Ҳабиб дар кунҷи ӯ набуд. ва акнун чӣ гуна ки мебинед, дар муҳориба зидди Пория Ҳабиб боз иштирок мекунад. ногуфта намонад, ки муҳорибаи Ислам зидди Дастин аллакай шаби 1 ба 2 июн баргузор мегардад ва рӯзи турнир мо ссилкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали худ Паҳлавон ТЖ мегузорем. барои ҳамин дар телеграм-канали мо обуна шавед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. топови ҷангори вазни миёна UFC Пауло Коста оиди муҳорибааш зидди Шон Стрикланд фикрҳояшро баён кард. ман маҳз бо ӯ ҷангидан мехостам, чунки ӯ ҷангори хуб аст. ӯ якум рақами рейтинг аст ва ин муҳориба метавонад ба ман кӯмак кунад, ки боз соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавам. ман таҷриба гирифтам. ҳамчун шахсият ва варзишгар ман ба сатҳе ки орзу мекардам ба ҳамон сатҳ баромадам. барои ҳамин ҳозир вақти ман омадааст. дар турнири UFC 302 ман Шонро ба нокаут равон мекунам, гуфтааст Коста. хотиррасон мекунем, ки муҳорибаи Пауло Коста зидди Шон Стрикланд дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 302 хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.